Оқибат тарбаҷа ба кӯдаком сағира мемонад. Фармо, фанду фиреб, ҳаққи як каса хӯрдан, як каса тӯҳмат кардан, як каса зулм кардан. Зану фарзандот кади хушбахт бошӣ, бачам, барои ман кифоя. Кунем, я тарафаш кунем. Ба гуфти ман акайра ами гум кадан дар кора ака. Биравам кашкафурӯшиша кунам. Узе Мирзада зайзаде. Мада дар кор нест, ҳамин сумаш бора мелакидам. Дар нақшҳо Далер Мирхонов, Қаюмова Оимхол, Раҷабалӣ Ибронӣ, Шодӣ Неъмонзод, Шаҳзод Ҷабборов, муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ, наворбардор Шаҳзод Ҷабборов. Дига шумо сози холаҷон тинҷе? Меша, меша, раҳмат, раҳмат. Зинда бошед, хола. Биёин, биёин. Ташаккур, холаҷон, ман сарусимаем, бояд бирам. Шумо мара нашинохтед? Не, бача. Ҳами дурустан нигоҳ кунед, ки мешиносед? Не, не. Ҳами мара нашинохтед? Ай ҷони очае, ай ҷони очае. Ой, саломатиё чӣ хел? Бисёр шӯх шудай ку? Очаҷон. Биё хона дарои. Дуотон баракат кард. Ҷои кори нағз ёфтам. Як одаме да задум, ки як соҳибкори муваффақ дар даруни магазин кор мекунем, ҷои соя ҳама иншоалло тағйир меёбад. Иноли Шукри Худо. Ина ҳамин хел тӯҳфа додагиай. Чӣ? Инаи ба хотири дуо. Оли бо ҷахай бо майда чайда мехарем барои хона. Ина доллар меган, очаҷон. Ой, ҳамин ҷони. шаб рӯз дар фикри ҳамин хона, иноли ҳамиҷора шур кунам, оянда ҳами агаротому хеле бо фоидавӣ, бо хубтар шавад. Бо хонаро аку ранг бор кунем, як камтар хушрӯ кунем. Ана, очаҷон, оли як чанд тӯҳфаа дига дар ин ҷуздонум дорем. Биёли ҷа, оча. Ташна шудӣ, очаҷон? Нӯш, оши ҷонат шавам, нӯш, нӯш. Ман очаҷон, ку хубом нағз шид. Инами ами раисму мардаки хуба, худо баракат шуда даҳ шудаон кунем, очаҷон, ку ҳами агар ӯ бо баракат зиёд шавад, худоён бо ай баракати мо баракати мо зиёд мешавад, иншоалло. Ана ба очаҷон, қишлоқҳо ҳама сӯза? Ҳама тинҷай, бачам. Мо мен ҳамин кӯчада омадам, ҳама ягон кас наметавон, гуфтам бибинам, хайр, бо бӯи Душанбе мекунем. Я ҳафтага бу мӯи Душанбе мемонам. Ман момаи Гилбак чӣ хела меём, меравай чӣ? Ҳа, мебиёям, меомад, хабар мегирифт. 2 рӯз пеш гуселш кардем. Чӣ шид? Э, натарс, хонаи худо ният карда буд. Оча ба мо гуфту бо мурда чӣ? Не, ҷони оча, вай. Хонаи худо рафта боша, хонаи худо рафта боша. На яке оча, ана ба ҳамин худо хоҳад, на коро нағз шид, анами оли худтам бояд рӯй мекунем, оча. Оли насиб боша, ҷамъ мекунем, пулоро ҷамъ мекунем, ҳами як сол 2 сол меҳнат кунем, иншоалло ки роид мекунем. Э, ҷони очае. Насиб боша. Зиндагитон хуб бошад, зану фарзандот кади хушбахт бошӣ, бачам, барои ман кифоя. Яке хонатон гарм шидаги. Инҷа сарқина кондиционер кор мекунад, одат кардам да, одат кардам. Ҳа бача, ваъдаи шумо 20 рӯз, 25 рӯз набояд. Шумо гуфтем, ки 15 рӯз да мерасонем ҳамин бора. Вақт рафтестай, бояд мо намоишда мемондем. Охи 20-25 рӯз паси дигар чӣ дар кораи ҳамон борое, ки шумо роӣ мекунед? Ҳамин одамизод чӣ дора? Лавз дора, бародар. Фанду фиреб кардан дар кор нест, як касат ба умед кардан дар кор нестай. Шумо вақте ки 15 рӯз гуфтем, дар 15 рӯз бора мерасонем, бояд 15 рӯзда бирасонем, бародар. Ҳамхеле ки буд, мо қаи шумо ҳамкорӣ бояд намекардем. Як коре кунем, ки одам 10 сол, 20 сол қадитон кор кунад, на ин ки як бор, ба хотири як бор кор кардан, ба хотири як бор манфиат дидан шумо. Ноумед накунед мардума, дилшикаста накунед мардума. Шид, ман интизор мешавам. 20-25 рӯз гузашт. Чанди шидан акаё? Ё. Оҳо. Бибинам. Ё 250 сомон. 250 сом ака? Не, ё нағзане ки. Медонам ака, медонам. Ин размери 42, а? Оҳо. О, 42 буда. Арзон ака, зо. Амир акаҷон, ҳар ча коробка намекунӣ, бахшида ака. И дига, и дига шумо хато кардед. Амраи нестай, а? И ба филм як мондагӣ ай. Ба филм як дона мондагӣ ай. Не, ака, а ина, ин коробкаям нест ака. Ҳм? Хуб, инам коробка шох ака. Ина, ани меохи ака. Ман илтимос. Нафаҳмам. Э, саломат бошӣ ака. Мегум, ба фикрам ака навкоре, на? О, навкорам ака, бародар. Ҳазор раҳмат ака. Мал Барои кор. Ҳаракат. Хо, раҳмат. Рӯзои нағз напӯшед. Э, саломат бошӣ. Э тага, э ту чӣ кор кардӣ? Чӣ кор кардам? Э ту медонӣ чизи 400 сомонара як баробар арзон додай, ту калат кор мекунӣ, гаранди чӣ ту? Чӣ дод мезанӣ? Худу дамира мара фаҳмондиям. О, ман тура фаҳмондум ки эй бачаҳо, нао 200 сума, 250 сума, 400 сума, ту 400 сумара ба 250 сума перепутать кардай, ту мефаҳмӣ амиро? Э, тура и хеле намешава, ҳоле ҳам раис биёя, ман тура бифаҳмонам ки бигиранд дафт кунанд тура, ту намешава. Хабар накажухӣ? Э, аюда ту бира нао карточка фурӯшӣ та бикӣ ё ки нао подавонӣ та ки, ту дар иҷа намешавай. Э, бирак нон пухтаи. Бахели чӣ ту? Ҷуҷӯе мерам, манда бахелӣ мекунад. Безор кардӣ. Эй, монда набошӣ. Саломат бошӣ, раис. Монда набошӣ. Салом Чӣ алейкум. дорӣ? Коро чӣ хелай? Раҳмат, ҳама нағз. Ҳама тинҷа охи? Чанд рӯз набудем, ягон нофаҳмӣ, ягон камбудӣ нашид охи? Не, не, ҳама тинҷа. Тинҷ бошад, тинҷ. Шодӣ куҷода? Салом алейкум. Салом. Соз бародар, хуби, саломатӣ хубай? Коро чӣ хелай? Мешава, коро хуб. Ҳамин як чиза мехом бугум, борум намешава. Дилам намешава, наметонам гуфтаи хеле гап нестай. Ман тура барои чӣ дар ҳамин ҷа роҳбар мондам? Дар болои ҳамин коргаро. Баъди худам. Ба хотири он ки дар инҷа чӣ камбудӣ мешава, дар инҷа чӣ мушкилӣ мешава, бояд ҳатман ту мада бирасонӣ, ман бартараф кунам. Фаҳмидӣ? Барои ҳамин хеле гап нест. Гап зад, чӣ мушкилие, чӣ камбудие ки мо бартараф кунем? Масъала ҳамин коргари навай. Ҳамин одам ҳар рӯз мушкилӣ эҷод кардиста. Эй, ту бовар мекунӣ, ҳамин рӯзо қатъи се, чор, панҷ клиент рӯзеш нест ки ман разбор накунам, рӯзеш нест ки ман ҷанҷол накунам. Ака, ҳамира як чораша дидан дар корай. Масалан, мегира костюм брука, мега 300 сомон, дао ҷа мерай мезаниш 400, 500 сомон. Эй, агар и хеле рафтан бигирам, мо муфлис мешем, ака. Яъне ки коргари нав мушкилӣ эҷод кардиса, Бале. Мақсадат ки чӣ кор кунем, яктарафаш кунем? Ба гуфти ман, ака, ин ҳамин гум кардам дар кора, ака. Биравам кашкафурӯшиша кунам, ӯ зеби ҳам кашкафурӯшиву ҳам подавонира дора. Ин кори худ як одами серьёзный дар кора, ака. Куҷодай ӯзи? Ҳозир ба фикрам ки ҳам амбор дай. Бира файродиш ки бугӯ раис кабинетат ба интизор аст. Тамом, хоб. Тез. На-на-най, на-на-най, най-на-най. Э, подавон. Раис файро дора. Бугу вақт надора. Кор дора. Эй! Ҳа. Рафтем дар оҷа кори муҳимтарай. О, и кори мара ки мекунам? Ин кора баъд мекунӣ, рафтем. Хай мал яга не ами ят бизахем ба бинем. Биё. Салом алейкум раис. Салом, салом. Хеле раис. Сӯзет инҷи. Бигзар биши. Фарёд карде, гуфтем биё. Коро чӣ хел? Хуб ку раис. Ягон камбудӣ нест охи? Не, хай ами хай ами баъзе камбудиё кам кам мекунам. Ҳами шодиро ғам метам. Яке ҳаму қариб хелаш ёд гирифтам. Ҳами аз ду пойафзола ёдум мебура, ягон баъзе масалан ягон курта ки ёдум мебура нархиш, ҳамуна хато мегӯ. Яке тез бо ҳаму хазина да вай мекунанд, ислом мекунанд, ислом мекунанд. Хай ҳамин шодӣ асабӣ мешавад. Дигар корм хуб хай. Ҳамаш мешавад. Хай ки мағозаам калонай, борорам бисёрай. Оянда да ҳамаш нағз мешавад, фақат кӯшиш ки ҳаракат ки ки бехато, бе ягон мушкилӣ кортон пеш бирава. Ман гуфтам ку, ваъда додам, гуфтам ки сидқан кор ки, тоза кор ки, бефанд, бедурӯғ кор ки, худо хоҳад бо ягон зинаи болотар, бо ягон кори хубтар, бо маошта болотар мебардорем. Чӣ гуфтӣ? Аки рост гап ҳамин шавад бигиред. Баъд раис як чизи дигар ман ҳамин вақт ҳамин ҳамин модар бисёр меҳрубон ҳамин ба ҳавас калом кард. Ман орзу кардам ки ҳамин калом шавам модарро хонаи худо ҳаҷ рӯиш мекунем. Яке ҳамин имконият даст надод. Ва ана ку раис ҳамин фикр кардам, ина ҳаминҷо 4000 сомон маош мегирам ку. Фикр кардам, ман гуфтам ҳамин мешида бошам як моҳ давоми як сол да ақаллан як чиним чи партом ҳамин модарро як хонаи худо рӯй кунем. Бисёр орзу дорам на кампир баъд мазааш нест ҳамонро рӯй кунам. Охай хела хеле чиз мешавад. Бо хай нағзай охай. Муҳим дар зиндагӣ бародари азиз нияти некай. Мегӯянд нияти нек ними давлат. Вақте одамизод нияти нек мекунад ва ба ҳамун ният ба ҳамун мақсади худаш сидқан ҳаракат мекунад, кӯшиш мекунад, Худованд ӯро ҳеҷ вақт ноумед намекунад. Худованд ӯро ҳеҷ вақт ай худаш дилмондаву дилшикаста намекунад. Барои ҳамин муҳим чӣ кор кардан дар кор? Муҳим сидқан ҳаракат кардан дар кор, тоза кор кардан дар кор. Иншоалло ки мешава ҳамаш. Мо ҳам умедворем ки Худованд як рӯз не як рӯз тураам ба орзуот бирасона, ба мақсадот бирасона. Модарҷона хонаи Худованд равон кунӣ. Отмор. Ихчада иҷа мустаҳкам кардани. Як илош карда чораеро дидан дар коре ки набоша ба ҷои мо хидмат мерем айҷа. Раҳмат раис. Ман бирам? Пай кор бира. Раис, худо миннатдорам. Инами ҳаққат дуо ман гуфтам модара. Гуфтам дуо, фақат дуо. Ҳамин гуфт ки ҳамин Худованд тиҷоратша хеле зиёдтар афзунтар кунад. Ман гуфтам мами очаҷон чӣ қадр дуо кун. Бисёр раис мо бачаи хуб ай. Беҳтарин, ай пай кор. Бале раис, бахшиш. Саломи маро бирасонед модарда. Бале, бале. Хай аҳмият на техак шудӣ кам кама чӣ мекунем мо мефаҳмем бояд гара. Бо хай мегзарад на. Муваққатан ҳамаш мегзарад. Шодибой, шодибой мақсадо дигар, ҳа? Камера нест. Фурсат ай. Авли бе подавон. Матраку. Шармандаво. Ай иҷа. Дафн мекунам. Очкиёра бе. Майбах. Эй! Хей, ними шав шид, кор тамом, хона. Кор тамом? О. Ай, ҳар кадом. Салом алейкум. Хоб будам, хестам. Дар кисам доллар. Раис, ман дар шумо нақл карда будам, ки орзуи модар ман хонаи худо роҳӣ кардани будам. Ба шумо ҳам хеле бигиред, дар кисаи ман пул мемонад. Ман мардакам, ман кор мекунам. Ба пули меҳнати худам модар ман роҳӣ мекунам. Ратамат накунед, раис. Худо занам, чашмам айзар бурума. Диққат таъриф кардан, ки сифати олӣ чоркаси мекунад. Хоб мебинем. Ва техника ва технологияи нав. Мо хеле интизор шудем, ко. Бале. 100% ҳама ҷо номаёб. Куда гуфт, агар бача гуфт, ки 291, 290. Раис. 291, гӯш мекунам. Кабинети ма биё. Ҳозир миём. Раис, шумо милисата занг заде. Ма дар кор нестам, бисту панҷ бора ман нагирифтам ба худ. Ором бош, ҳал мекунем. Э бача, ором ша, гиря накун, гиря накун, э бача, тинҷай. Ман ба худо қасам, ман нагирифтам, ман хоб будам, хезам дорам кисам, ман падари дурӯғ лела. Э бача, биши, ман милисара занг назан, ман шодида алоқа кардам. Ман сармаша, ман кӯдак гум. Ман шодира занг зам, ягон каса занг назад, ман шодида алоқа кам. Биши, ҳозир ҳал мекунем, ман камерора дидесам, камера ҳаст. Биши, ҳозир ҳал мекунем. Дунё бедарвоза нест, ягон чи беҷавоб намемона, биши. Рост мегӯ. О, рост мегӯм, биши, як марда калон туй дохтеса, гиря кеса, ай ба Худоро шукр. Охи ман сармаша, ман кӯдак гум сағира мемонад. Ягон гап буд, раис? Бисёр ай гап. Ин пулоро ай куҷо гирифтӣ? Ба чӣ хотир гирифтӣ? Чӣ нафаҳмидам, чӣ кор? Ман тура пурсидаистам, пула барои чӣ гирифтӣ? Барои чӣ туҳмат кардӣ? Чӣ мақсад дорӣ шумо? Чӣ мақсад дорам? Биё иҷа, ман мақсад матра бугум. Биё иҷа. Мавла бе подавон матра шармандавора иҷа дафн мекунам. Раис ҳаҷ киё шабёхие. Майбах. Раис намегирям, хеле ачки омада подарка кунем комёчи. Хиёл мекунӣ дунё бедарвозае? А? Эй! Хиёл мекунӣ ин кори ту беҷавоб мемонад? Дар ҳаёт фаромӯш накун. Ба хотири пул кор кардан, меҳнат кардан, заҳмат кашидан, арақи ҷабин резондан ин шараф ай, ин баномусӣ ай. Лекин дар ҳаёт ба хотири пул як нафари бегуноҳа туҳмат кардан, дуздӣ кардан, ҳаққи як каса хӯрдан, фанду фиреб кардан ин беномусию бешарафӣ ай, ин бадбахтиву ноадолатӣ ай. Фаромӯш накун. Фаҳмидӣ? Аризата бинавис. Ай пага ман қадами нопокта набинем дар ҳамин корхона. Фаҳмидӣ? Дар мо фанду фиреб, ҳаққи як каса хӯрдан, як каса туҳмат кардан, як каса зулм кардан ин хеле гап нест. Мо ҳалол кор кардем, нони ҳалол хӯрдем, ки ба ҷо омадем, расидем. Фаҳмидӣ? Ба ҳаромхӯрӣ ба нокасӣ мо соҳиби обрӯ, соҳиби нон нашидем. Нафшая биҷа. Нафша травитестам. Раис, هم ممکن شوخی کرده. بدبخت. ممکن شوخی کرده، خیلی ببخشیدش رئیس. شادی بیا اینجا. شادی بیا اینجا. چی به خیلی کسی شدی؟ سر تا بردار، سر تا بردار. اینا مرا که میکر میبردن ترمه میکردن، بعد چی بشی؟ دیدی انسان چه خیلی برحمه؟ ها؟ دیدی که در حقش چقدر بیرحمی کردی؟ دایم سیاهش میکردی، دایم پستش میزدی که یک ساده، یک نادانای، یک بفهمای. دیدی که بالای تهمت کردن، بالای سیاه کردن با غمی ترا خورده استای. با در فکری تای که تو به نان نمونی، تو به کار نمونی، تو در کوچه نمونی. دیدی که غمی ترا خورده است. یاد بگی انسانگری را، یاد بگی آدمگری را. ما امروز ترا جواب نمیتم، امروز ما ترا ای کار آزاد نمیکنم. به خاطر یعنی شخصیت. فهمیدی؟ یاد بگی آدم آدمگری را.